در остонаи сафари эмомалии раҳмон ба Санкт-Петербург бо ҳадафи ширкат дар нишасти ғайрирасмии сарони кишварҳои узви ИДМ, ҳизби демократ хост ки президент масъалаи пайвастани Тоҷикистон ба Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро бо Владимир Путин раиси ҷумҳури Русия матраҳ кунад. Саидҷаъфар Усмонзода раиси ин ҳизб гуфт рӯзи 27 декабр дар шӯрои ҳизбӣ ин масъаларо баррасӣ карданд. ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод бо Саидҷаъфар Усмонзода суҳбат дошт ва дар студия бо мост. дуруд бар шумо. хуб бигӯед ки раиси ҳизби демократ оё гуфт ки чаро бояд ҳоло масъалаи узвияти Тоҷикистон матраҳ шавад? бале шаъло, як далеле ки Саидҷаъфар Усмонзода раиси ҳизби демократи Тоҷикистон овард ин буд аст ки бо узвият дар Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро мушкили муҳоҷирон дар Русия тамом мешавад. ӯ афзуд ки мақомоти Тоҷикистон аз соли 2014 аз замони таъсиси Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро масъалаи шомил шуданро омӯхта баррасӣ дода, вале то ҳанӯз гоме набардоштанд. ба гуфтаи ӯ агар Тоҷикистон ба созмони таҳти назари Русия ворид шавад, муҳоҷирони кишвари узв дар Русия мисли шаҳрвандони ҳамин кишвар ҳаққи кор пайдо мекунанд, аз гирифтани патенту дигар ҳуҷҷату санадҳо халос мешаванд. Вай афзуд ки биёд иқтибосашро айнан биёрам, Тоҷикистон ба хотири беҳбуд бахшидани вазъи иҷтимоии мардумаш шомили даҳҳо созмонҳои байналмилалию минтақавӣ аст ва ба таъхир дар пайвастан ба Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро зарар ба хонаводаҳои дар дохили кишвар аст ки фарзандонашон дар Русия аслан ноновари хона ҳастанд, гуфт Усмонзода. агар Тоҷикистон шомили ин созмон шавад, робитаҳои миёни кишварҳои узви созмон аз ҷумла баҳси марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон роҳи ҳал пайдо мекунад. вале мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки бо шомил шудан ба ин созмон буҷаи кишвар аз боҷи гумрукӣ зиёд маҳрум мешавад, иқтисоди кишвар ба мушкилоти бешуморе гирифтор хоҳад шуд, не? дар воқеъ шояд аз ин ҷиҳат аст ки Абдулфаттоҳ Шарифзода сухангӯи президенти Тоҷикистон рӯзи 27 декабр дар мукотиба бо радиои озодӣ гуфт ки ин масъала дар мулоқоти Эмомалии Раҳмон ва Владимир Путин баррасӣ намешавад. Тоҷикистон то ба ҳол ба ташвиқҳои Русия барои пайвастан ба ҳамин Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро бо ибораи кӯтоҳи меомӯзем ва суду зиёнашро ба кишвар месанҷем посух додаасту тамом. ба ҳисоби коршиносон дар сурати узвият бюҷети кишвар аз 30% даромадҳояш ки аз ҳисоби пардохтҳои гумрукӣ ба даст меояд маҳрум мешавад. азбаски иттиҳоди мазкур зери назари Русия аст, коршиносон мегӯянд ки Тоҷикистон баъди узвият дар ин созмон аз ҳар ҷиҳат чӣ аз назари сиёсӣ чӣ иқтисодӣ пойбанди Москав мешавад ва маҷбур аст манофеи миллиро сарфи назар кунанд. Русия аз соли 2014 замони таъсиси Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиёро Тоҷикистонро барои пайвастан ба он ташвиқ мекунад ва 7 сол ҳамон як посухро меомӯзем. гуфта шудааст ки нишон медиҳад ҳукумат аз оқибатҳои узвият дар созмон метарсад. ёдовар мешавам ки ин иттиҳод ки нахуст се кишвар Русия, Беларус ва Қазоқистонро дар бар мегирифт, соли 2015 бо пайвастани Арманистон ва Қирғизистон қаламарваш васеътар шуд. ташаккур барои суҳбат. хотиррасон мекунам дар ойнномаи Иттиҳоди Иқтисодии АвруОсиё ҳадафи ин созмон таъмини гардиши озоди молу хидматрасонӣ, маблағ ва нерӯи корӣ дар ҳудуди кишварҳои узви иттиҳод унвон шудааст. ин аст ки ба гуфтаи таҳлилгарон муҳоҷирони тоҷик беш аз дигарон хоҳишманди пайвастани Тоҷикистон ба ин созмон мебошанд.